ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ кардем ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, шумо метавонед ки сурат маълумот шуда дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имҷо навор чӣ мошино кардем, чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзанем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, Opel Astra G срочно состоянии зур. Ҳастай великои фурӯшӣ бо доставкаш. Ҳастай Hyundai Avanta бо нархи арзон. Daewoo Nexi бо нархи арзон. Daewoo Matiz бо нархи арзон. Ҳастай Hyundai Porter мошини боркаш. Ҳастай Mercedes E-Class солои нав. Ҳастай Opel Hatchback. Ҳастай трактори фурӯшӣ. Daewoo Tico, Opel Caravan, Toyota Camry D бо нархи арзон. Lada Priora ва дигар маркаи мошинои советскӣ ва мошинои асилиятори Россия рӯй кардан ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Нархҳои арзон кардем. Нархҳо бениҳоят арзон ва курси имзо бошад 118 сомону 70 дирҳам. Дӯстон азиз, лайкҳоро мезанем. шахсоне ки доранд мошини фурӯшӣ дар WhatsApp рӯй реклама мекунем, мегзарем ба навори имзо маромат рафтем. мегзарем ба аввалин великои фурӯшӣ. Великои фурӯшӣ ҳастай дӯстон ки бо нархи арзон ва бо доставка. Дӯстони азиз, великои хитоӣ нест, великои корейская бевай сайсенои зура. Инчунин велико мақсад ки доставка дорам. ин велико дӯстони а 1 сола то размерҳои одамои калона размер ҳаст. Дӯстони азиз, яъне ки великои майдаи барои 1 сола то размерҳои то одамои калон мекардагиша ҳастай. ҳамаи намуд свет, ҳама намуд дизайнаш дӯстони азиз, великои корейский беу сайсенои зур. доставка ба тамоми шаҳри ноҳияи Туркистон доставка дорам. нархҳои великои майда дӯстони азиз 250 сомон то 550 сомон дӯстони азиз ҳастай. агар шумо дигар маркҳои великоро хоҳед, шумо дар ватсапро нависед, ба шумо бо суратҳои дигарашам рӯӣ мекунам. хеле хуб, нархҳои велико 250 сомон то 550 сомон дӯстони азиз ҳастай. бо дигар вариантҳои қиматшам ҳастай. ин ҳами рақамҳо мегафони истоебшина, ин рақамҳо ҳам кор мекунам, дар рақамҳошон WhatsApp, имо, Telegram дорам. бо дар WhatsApp дӯстон азиз шумо нависем, суратҳои навшонам рӯӣ мекунам. бо тамоми шаҳри Туркистон дӯстон азиз доставка доранд. маромат ягон маълумот мехоҳед, ягон саволои иловагӣ, дар ин рақамҳошо занг занед, ёки нависед ба шумо ҳамаашро фаҳмондам ва арзонам бо мекунам. срочно маромат нависед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастай дӯстон ки дар кузофи хетчбек сайстани зур. Opel Astra G соли бори 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.6 литра, коробка механика, сайстани мошин бадро, чоткаи мошина мега омада бинем. танировкаи мошин бучдагия, неки ҳуҷҷатош ҳастай. утилизатсия дорад. балнош нав, аккумулятор нав. хоб вариантҳои алиши дӯстони азиз мешавад мақсад ки хоб ба дигар маркаҳои мошин, мақсад Toyota Camry D, Kia K5 дӯстони азиз, инам хеле мошино кати дӯстони азиз, ёки Corolla 123 бухай вариант пешкаш кунен, ёки ягон телефони қимат. обшим нархи мошина сумаки 60 мондаган, боз муомила ва савдо мешавад, ёки алиши ба Kia K5, Corolla ё Camry, ҳамин хел вариантҳо дӯстони азиз метавонед пешкаш кунед. Camry чӣ хел варианти бошад дӯстони азиз, чун маслиҳат мекунад. Kia K5 ҳам мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. сумаки нархи мошин 60 бо муомила мешавад. хоб якумаш рақамҳои мегафон дӯстони азиз дасти 83 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои мегафон 06 кор мекунад. севумаш рақамҳои Россия 81 инашда WhatsApp доранд. мошинча мега навай, мақсад ки состояние зури бада, балон палон нав, документ дорад дӯстони азиз, аккумулятораш нав, салоншам тозак. обшим мошинча тайёр. фақат хай бо мебинем. баромад дигар маълумоти пурра аз рақамҳои поёнбуда. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастанд дӯстон. Mercedes-Benz E-Class солои нав. Mercedes-ҳои E-Class соли бори 2009 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензин, мотори 3.5 литра, коробкаш автомата, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. утул кардаги кондитсионер дорад. салон тоза дӯстони азиз, бо дигар маълумоташа худтон аниқ карда мегирем. нархи мошина мега 75 000 мегем, бо муомила савдо мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 75 000 сомон бо муомила дошта. дӯстони азиз, аки бо табутиша худтон аниқ карда мегирем. мошин дӯстони азиз дар шаҳри Душанбе. ин ҳами рақамҳо мегафоншо ва рақамҳои WhatsApp шо, дигар маълумоти пурра аз рақамҳои поёнбуда.
ва шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ бошад хона замин квартира хоҳем ки реклама кардан дар рақамҳои болобудаи 20 ва сафҳата рӯи ки мо реклама фурӯшро дар видеои оянда бихел мемонем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Hyundai Avanti. соли бори 2008 сол аст ки сифориш бензин мотори 1.6 литраи коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин фул дӯстон аз нашуд документош ягончи гуфтагӣ нест. мошин синятия ба фикри ман дорад бо хайхтон анихада мегирен. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 68 000 сомон бо хатихчон гап мезанад. илтимос мега фақат одамои конкретна харидор беҳуда мега нороҳат накунед. рақамошо промой дастӣ марамат занг занед. ва нагуфтанам одамое ки дар навори мо агар мошини маҳбулитона ки наёфта бошед дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин дар шумо дар кор ҳастем. мо дар видеои оянда пешкаштор мекунем. наёфтем бо видеои ояндара ждат мекунем. хоҳиш ки лайкҳоро заред навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Toyota Camry 2. соли бори 2008 сол аст ки сифориш газ бензин мотори 2.4 литраи коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мега ҳуҷҷат дорад, утл дорад. ҳай Camry 2 дубай дӯстони азиз бухтон анихада мегирем. нархи мошина 73 000 сомон гуфтесанд боз арзон муомила мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон дӯстони азиз. нархи мошин 73 000 муомила савдош дар назди капоти мошина. нашуд коробка мотори чихел састида бухтун анихада аз пеш ки ба телефон мегирем. рақамошон тисел мондагӣ мошин дар ноҳияи ёвон 73 000 муомила дошта. марамат тоқа суми хола алиш палиш хел вариант гуфтагӣ нест. тоқа одамои харидор метавонем занг занед. дигар маълумоти пурра аз рақамҳои поёмоза. мегзарем ба шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Daewoo Matiz. мошин хай кам кор дорад. соли бори 1998 аст ки сифориш бензин мотори 1 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин ҳуҷҷат дорад, утл дорад, балнӯш соз, ходовой соз, мотор соз, коробка мега соз, фақат ки беруна косметический кор дорад. аввал фикр кунед, маслиҳат кунед, баъд мегӯяд занг занед. нархи мошина мега 13 500 мегӯем бо савдо мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав. соҳибшон қайд кардаги аст ки мошини вагон нест. мошин айхи расход дорад ки нархшам хай ки дастрас дӯстони азиз 13 500 сомон бо муомила доштаем. мошин дар ноҳияи шаҳри нав мошини эканони кам расход. хоб хай дар рақамошро мондагӣ ҳастем. шахсоне ки мехарид дар рақамо баҳсакон дорад марамат маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Hyundai Porter мошини боркаш. соли бори 2004 сол аст ки мошин мега созаи нашуд документош агофчи гуфтагӣ нест. срош намега пул дар кори мошина фурӯшта мондиҳам. нархи мошина мега 45 000 мегӯем бо савдо мегӯяд мекунем. ягон суми мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстон аз мумкин ки ҳуҷҷат дар назарам дорад барое ки знаки 25 бо хайхтон мепурсен. мошин 45 000 аст ки чӣ расход дорад намудад лекин нархи дастрас арзон. рақамошон мондагӣ аст. мошин дар шаҳри Душанбе. оиди мошин чӣ саволи доред, чӣ маълумоте ки мехоҳед агар фаҳмидам дар рақамҳои поёмдашон занг занед марамат. ва одамое ки мошинои фурӯш дорем, мошинои боркаш, мошинои майда, хона, замин, квартира, ягон техника аппарат, ягон маҳсулотро реклама кардан дар рақамҳои болобудаи 20 рӯи ки мо реклама мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra F дар кузифи хэтчбек. соли бори 1994 аст ки сифориш бензин мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мегӯяд ҳуҷҷатош мегӯяд то моҳи августи 2026 мегӯяд ҳуҷҷат дорад. утл кардагӣ, балонш миёна. хай мошин акс састиани зур нест, сода нархшуда арзанда. нархи мошина мега 17 000 мегӯем. бо хай хатихчон гап мезанем. мошин қарор дорад дар ноҳияи 5 дӯстони азиз. мошин дар ноҳияи 5 мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ, утл кардагӣ. мошин хай нархшуда арзанда 17 000 сомон. бо хай мумкин муомила мешавад наша анихада мегирем. хоб рақамошо мондагӣ аст. рақами мегафони соҳибшон. ягон савол томоша, ягон маълумоти иловагӣ марамат занг занед. дӯстони азиз дастгирӣ кунед, лайкатонро фаромӯш накунед. чӣ мошине ки дар кор бошад нависед пешкаш кунед. фақат шумо дастгирӣ кунед, лайкҳоро занед то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Daewoo Nexi свети сафед. соли бори 1994 аст ки сифориш газ бензин мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
дӯстон аз мошин мега документ дорад, утул дорад, синимат кардаги тайёре, фақат номер мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин хай сода камтар кор дорад, не ки хай нархша арзанда, бача дар ин нарх бози одамо велик мегиранд. нархи мошин 7700 сомон бо савдо дошта таъминболи ҳуҷҷат ва утул дорад. мошин мега нахаду бухай рафта дӯстон азиз аз пеш мебинем. лекин дӯстон азиз ҳамин нархи ахиронша мондаги ҳастанд. агар шумо дил шаёбед мумкин арзон мекунам. мотор мега камтар кор дорад, не ки нархи мошин 7700, мошин дар шаҳри Душанбе, рақамошо мондаги аст. илтимос мега конкретна хайдро беҳуда нороҳат накунед, мега илтимос кардаги соҳибшон. марамат одами харидор маълумотша бухтон гирем. мегзарем ба даҳам трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ ҳастаи дӯстон ки срочнаи трактори Т40. ҳолаташро мегӯяд нағза, мегӯяд дӯстони аз ягон айб надорад, мегирӣ фақат корта пеш мебарӣ. нархи трактор 35000 сомон монди аз соҳибшон бо савдо муомила мегӯяд дорад. ин трактор қарор дорад дар территорияи Душанбе гузошта намедонам дӯстон азиз. нархаш мегӯяд 35000 сомонӣ нахадвай. рақамҳои соҳибшон мондаги аст, кадоме ки дар кор аст, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оидиам трактор фаҳмидам, аз рақамҳои поёмда маълумоти пурраша маромат гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи дӯстон Daewoo Tico. соли бори 1996 сӯзишвориш газ бензин, мотораш 0.8 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мегад ҳуҷҷат надорад, мошин мегад соза, хай акил салон нест, арзанда нақшда. нархи мошина 8500 монdiам бо савдои хуб мегад мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Исор. Daewoo Tico 08 мотор 8000 сомон бо савдо дошта, не ки ҳуҷҷат пуррат надорад, хай бо мақсад ки ҳамаша аз пеш рафта плюс карда мақсад мошина савдо карда мегирем. рақамҳои мегафони соҳибшон кадоме ки дар кор аст ҳамин хел мошин, ина маромат загда маълумотша худтон гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи дӯстон Opel Astra F дар кузифи Caravan. соли бори 1994 ҳастаи ки сӯзишвориш газ бензина, мотори 1.6 литра, коробка механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахаду, мегад моторш мега звера, дӯстони азиз, коробкаш мега соза. хоб мотор коробка мега звера, мошинча соз, хай нархша арзанда 4 сол. нархи мошина мега 16000 мегем бо савдо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, Opel Caravan 16000 сомон савдо доштаем. ҳаста рақамҳо мегафони соҳибшон мондаги аст. ягон савол томоша ягон маълумоти иловагӣ оидаи Caravan фаҳмидам, я маромат загда маълумотша худтон гирем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи дӯстон Lada Priora. соли бори 2009 сол ҳастаи ки сӯзишвориш бензина, мотори 1.6 литра, коробка механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соза, мега беҳуда илтимос занг назанед. ҳуҷҷат утул танировка мега дорад. системаи музикаш мега зури бадаи самбуфер дорад. хоб дӯстони азиз, печкашам кор мекунад, мега нархи мошина 33000 сомон мондиан бо савдо муомила дошта. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 33000 сомон то қасу михоиле алишта мешавад. мошина мега аз пеш омада бини ба телефон мегад мақсад ки чин савдо накунед ва илтимосам беҳуда занг назанед. шахсоне мехарем маромат занг занем. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем ки кадоме то ки дар навори мо агар мошини маъқултона ки наёфта бошед, маъқул наёфтем, дар комментари ҳастем, дар видеои оянда гуфтагиҳо пешкаш мекунем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи дӯстон Opel Astra J бо тариқа срочна фурӯшӣ. Opel Astra J дар кузифи Хечбек. соли бори 1998 ҳастаи ки сӯзишвориш газ бензина, моторш мега 1.8 литра, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳолаташ дорад миёна, хай беруна кор дорад. краска талаба дӯстони азиз, мошин краскош лакош безиштаги аст, бо хай мотор коробка куруфа рафта аз пеш худтон мебинем. нархш нархи дастрас. нархи мошин ҳамагӣ 38000 сомон аст, бо савдо муомила дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошине ки чӣ гуфтум, расход дорад, берасход нест. нархи мошини 38 муомила дошта, илтимос фақат конкретна харидро мегад занг занем. оиди мошин ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар фаҳмидам, дар рақамҳои поёмда занг занед. дӯстони азиз, чизе ки барои фурӯхтан бошад, дар рақамҳо ҳастаи мо реклама мекунем. хоҳиш ки лайкора занед. ва ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.